عاشق کوبوبین تجهیزات فعال است؟ کار میکند قماندان، فعال است. عالی، زود از پسشون میشیم. از روی سیگنال او را پیدا میکنیم. همین که پیدا کردیم با او حمله میکنیم. زود باشید بچه ها. با کجا میرویم درگان؟ به نزدیکترین پایگاه همون. نمیدونم یگان پایگاه هست. یک جای است. میدانم جای به خطر است. ҳоло нисбати ту ягон айбнома нест, Явуз. вале полисҳо ҷустуҷӯ доранд. агар онҳо ягон чиз пайдо кунанд, ана дар он сурат мушкиле пеш меояд. агар хоҳӣ ман ягон чиз ба дарё бигӯям. не, тамоми амалиётамон зери хатар қарор мегирад. ман ҳатто бояд аз ту эҳтиёт кунам. медонам, вале ту ба маҳбас меафтӣ. агар ба гур равам ҳам чизе тағйир намеёбад. модоми қавл додам, бояд дар қавлам биистам. ман ба давлат ҳеҷ намехоҳам ки мушкилӣ орам. агар ҷазо диҳанд, омодаам ки ҷазо бигирам. фаҳмидам. ман ҳамроҳат ҳастам, Явуз. ҳар кӯмаке аз дастам ояд мекунам. ман бояд худамро аз дарё дур бигирам. ман ҳам бояд худамро аз фотеҳ дур бигирам. ҳаёт чунин аст. дард аст, ишқ аст, марг аст. бале, мо фидои ватан ҳастем. чӣ илоҷ, худамон ин ҷодаро интихоб кардем. тамом кардед? бале. туронро ҳам меоранд. ба ӯ як ду савол медиҳам. ана баъд суд мешавад, Явуз. боварӣ дорӣ ки то ҳол адвокат намехоҳӣ? мехоҳад. ҳамин тавр ҳоло хулосатро иваз кардиа? агар худамро мепурсидӣ немегуфтам, вале ман фикр дорам ки лозим аст.
салом алейкум дӯстони азиз, хушхабар ба ҳама дӯстдорони видеороликҳои ҷолиби ютуб. Имрӯз ман ба шумо яке аз беҳтарин каналҳоро дар ютуб бо номи Студия М пешниҳод мекунам ки дар он канал шумо метавонед беҳтарин филми клипҳо, сурудҳои форам ва ҳама наворҳои хусусиятонро дастрас намоед. Ссилка барои гузариш дар таги видео. Ҳатман обуна шавед. Боварӣ дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд.